манзили раҳбари доиш абу иброҳим алҳошимӣ алқурайшӣ дар шимолуғарби сурия рӯзи 3 феврал иҳота шуд. Президенти амрико ҷо байден ҷараёни амалиётро аз кохи сафед мушоҳида мекард. вақте мо фаҳмидем ки ин террорист дар иҳотаи оилаву кӯдакон қарор дорад, тасмим шуд ки нирӯҳои виҷа аз ҳамлаҳои ҳавоӣ даст кашида аз роҳи хатарноктаре барои одамони мо пеш раванд. ин роҳ барои ҳадди аксар кам кардани хатари хисороти инсонӣ интихоб шуд. мақомоти амрикоӣ мегӯянд ки пеш аз шурӯи амалиёт тамоми сокинони мулкии биноро берун бурданд. зане бо 4 кӯдакаш ҳам аз ошёнаи якум берун бурда шуд ва баъди ин ногаҳон дар ошёнаи дуюм таркиши пурқудрате рух дод. дар охирин лаҳзаи ночорӣ ва тарс ӯ ба ҷои таслим шуда барои ҷиноятҳои кардааш ҷавоб додан бе ҳеҷ эҳсоси раҳм ба оилаи худ ва дигар сокинони бино камарбанди маводи мунфаҷираро ба кор андохта ошёнаи сеюмро тарконд. низомиён мегӯянд таркиш чунон пурқудрат буд ки ҷасадҳо ба берун париданд. ташхиси ДНК ва изи дастон нишон дод ки қурайшӣ ҳамроҳ бо зан ва 2 фарзандаш ба ҳалокат расид, вале ин охири кор набуд. ду ҷангие ки дар байни кӯдакон пинҳон шуданд ба сӯи нирӯҳои амрикоӣ оташ кушоданд. ҷасади як кӯдаку 2 ҷангӣ, як марду як зан ошкор шуд. баъди безарар кардани ин хатар, нирӯҳои амрикоӣ дар ошёнаи дуюм 4 кӯдак аз ҷумла як навзодро наҷот доданд. дар ин амалиёт ҳеҷ як низомии амрикоӣ осеб надид, вале ба иттилои Пентагон дар ин байн як чархболе ки дучори мушкили фаннӣ шуд ба хотири ба дасти душман наафтоданаш нобуд карда шуд. алқурайшӣ давоми 2 соли охир раҳбарии гурӯҳи давлати исломиро ба ӯҳда дошт ва гуфта мешавад ки ҳамла ба зиндони ҳасакаро моҳи январ раҳбарӣ кардааст. ҳамла ба фурудгоҳи Кобулро ки соли гузашта бо дасти шохаи хуросони доиш анҷом шуд, ӯ раҳбарӣ мекард. пеш аз раҳбарии доиш яке аз ҷангиёни бераҳме буд ки язидиҳои ироқро ба ғуломӣ гирифта қатлу куштор ва таҷовуз ба номусро раво дидааст. амрикоиҳо мегӯянд марги ӯ зарбаи шадид ба гурӯҳи террористӣ мебошад.